Ҷамол, гардон. Шери нархта ба даст бигир. Ҷамол, даст шабуш кан. Ҷамол, худатро ба даст гир, шербача. Зуд бош, Сидиқ. Ҷамол, ба пеш. Кӣ буд? Кӣ ушто кашид? Ман кашидам. Э, бача, сар кунед охи, ай. Э, худо ҷонатро нагирад, Бенямин. Ин ҳисоб нест. Ишораро Сидиқ медиҳад. Вой, ман накунед. Биё, Сидиқ. Ҷамол, ӯро бигардон. Таваккалат бар Худо, ҷон. Гардон, гардон, Ҷамол. Ҷамол, Ҷамол, зур бизан. Зур бизан, Ҷамол, зур. Гардон, бачаҷон, шери наримон, гардон. Гардон. Кани, кани. Шери нар. Офарин, офарин. Зур зан, Ҷамол, зур зан. Қариб омад. Базан, букаш, букаш. Хобон. Ҷамол, Ҷамол. Шери нар қариб омад. Телака, телака, телака. Падар, тела накун, бой медиҳам. Ранги баҳори шербача медошти, ахирсанди дринг дринг мепарид. Мо барои ту масхара шудем. Барои шери нар сахт меҳнат кардам дар кор. Гардон, гардон, бачаҷон, қариб омад. Гардон, бачаҷон, гардон. Сидиқ, инҷо чӣ гап аст? Ҳеҷ гап нест. Бачаҷон. Мусобиқа аст. Чӣ хел мусобиқа? Дастхобкунак. Э, бача, Ҷамол, гардон, Ҷамол. Рафте. Чӣ шуд ба Ҷамол? Ҷамол, Исо, сӯзастӣ. Ҷамол! Ба Ҷамол чӣ шуд? Кани роҳ. Ҷамол, бачаҷон, чӣ кор кардӣ ту? Ҷамол, бародар, хел. Ҷамол, ба ту чӣ шуд? Биё, биё. Ин шери нари мара чӣ бало зад? Ҷамол, Чӣ шуд? Ба ман гап зане, чӣ бало зад шери нари мара? Камтар дига почош овар дорем? Сидиқ, почоша камтар боло бардор. Ҷамол, бачаҷон, чӣ кор кардӣ ту? Шери нари таъриф карда та дидем ҳасми. Ранги хирси зимистон ховуш бурда. Сарма вайрон накун, ки ҳамҷа тайпод мекунам. Э, бас кунед, охир инҷо писар беҳуш асту шумо чӣ мегӯед? Он ҳамун мега. Амаки Юсуф, инҷо одам мурда истодаасту шумо чиҳо гуфта истодаед, лутфан? Ҷамол, э, шери нар, туро чӣ бало зад? Гап зан. Эруша сиёҳ мекунад, зуруш нарасид, гирифт худша беҳуш кард. Шарманда нашам гуфта, ҳами тари кара. Акай, маро масхара накун. Э, гӯш ку мара, бой ман наку, кӯдаки абла. Ино авлодӣ ҳамаш гизалаи бад будиям ку. Маро девона накун. Сӯхта ба даст бигир, ором шав. Нуриси биё. Э, тоба карме. Чаро бо Ҷамол ин хел кардӣ? Боз чаро омадӣ? Як дақиқа, як дақиқа, ором ором суҳбат кунед. Ӯро ба дом афтондӣ, ҳа? Чӣ хел дом? Чиҳо мегӯӣ, Гул? Агар ту ӯро ба дом наафтонда бошӣ, чаро ӯ яку якбора аз ҳуш беҳуш шуд? Шояд аз сабабе ки дасташро сахт зер кардам, ба меънааш хун нарафтааст. Сафар, масхараро бас кун. Масхара накунам, чӣ кунам? Он қадар сафсата гуфта истодаӣ, ки чӣ ҷавоб доданамро намедонам. Сафар, ту сафсата мегӯӣ. Ту ба ин деҳа омадӣ, ки бо Ҷамол дастхобкуна кунӣ? Ту чӣ, пас задан мехостӣ ӯро? Ниҳол, аз барои худо хоҳаратро гиру бар, чунки дигар наметавонам. Тамом, азизам, биё рафтем. Ором ки шудед, бо сари ором гап мезанед. Не, апа, ба ягон ҷо намеравам. Аввал Сафар ба саволам ҷавоб диҳад. Гӯё ки агар росташро гӯям, бовар мекунӣ. Бовар намекунӣ. Бовар ки намекунӣ, чаро аз ман мепурсӣ? Тамом, бовар мекунам. Хуб, пас гӯш кун. Ҷамолат бо Мухтори ин субҳ ба ин ҷо омада буданд. Чизеро фаҳмидан мехостанд, аммо ман чизе нагуфтам. Ба фикрам, аз дишаб ба ин ҷо омаданат хабардор шуданд. Баъд? Баъд ин ки Ҷамоли ту вақте ин протеинҳоро дид, он замон маро масхара кардан гирифт. Асабӣ шудам. Ҷаноби Мухтор бошад, ӯро дастгирӣ кард ва мусобиқа пешниҳод кард. Ман бошам, рад карда натавонистам. Онҳо бисёр ба худбоварӣ доштанд, оқибаташ ҳамин шуд. Акнун маро роҳат мегузорӣ? Сафар, бо ту каме гап задан метавонам? Албатта, Ниҳол, бишин. Ман ҳамеша бо ту гап мезанам, чунки бо ту гап задан мешавад. Э, шеринар, бихе, шармандам накӯ. Э, дар бинияш пиёз гузоред, дарав ҳушёр мешавад. Сидиқ, чӣ истода ирав, як пиёз биёр. А, ман соҳиби чойхона ҳастам, ошхона не. Пиёз дар куҷо аст? Ҳаётӣ, барои мағоза пиёз биёр. Пиёзҳоро фурӯхтане? Э, бача, наход ҳами деҳи як дона пиёз набоша, ай ба е. Ниёзӣ, ман Ҷамолро нигоҳ мекунам, ту рафта пиёз биёр. О, ҳамон пиёз набошад, ман аз куҷо меёбам? Э, инора бине, ёфтам вақти ҳафта ҳашт нишона. Як тараф бистем, як тараф бистем, ман пиёз хӯрда будам. Девона чӣ кор кардааст? Даҳани ма бӯй пиёз мекунам. Наханде! Бас куненед! Ай Ҷамол ба худ омад. Ҷамол? Ҷамол? Ҷамол созӣ? Ҷамол дар куҷоям? Шери нар ба ҳуш омад. Ман гуфтам ку нафаси ҳикмат одамро шифо мебахшад. Офарин ба ту ҳикмат. Мусобиқа чӣ шуд? Кӣ ғолиб шуд? Ту ғолиб шудӣ шери нар. Духтар ҳамин хел даста гардон ки дар оғӯши падарат афтодӣ. Юсуф, зунукта бигир. Ӯ зур бошӣ, кани сари миз гузар. Зурӣ, кани биё, даст хоб куна кунем? Мара гӯш кун, даста мешканам. Рафтем, мебинем ки дасти киро мешканам. Мусобиқаи асосӣ сар шуд. Сари мара вайрон кардӣ ту. Ҷамъ шавем, ҷамъ шавем. Инро ба ман деҳ. Ай, ин аз мо аст, э. Падарат менӯшад, мусобиқа дорад, бояд қувват гирад. Не, лозим не. Ба ман деҳ. Намедиҳам, намедиҳам. Ба ман деҳ гуфтам. Намедиҳам. Сар деҳ. Намедиҳам гуфтам, намедиҳам. Ту чӣ зани мада часпидай? Ай, Бенямин, ӯро бин, шарбати маро гирифта нӯшидан мехоҳад. Э, бите ман худум бинӯшмуш. Не, ту ҳам наменӯшӣ. Бите? Бисёр воҳима накун, Бенямин. Э, ташнаю мехӯрд. Бенямин, ин шарбат туруш шудааст. Ин мара ягон бало намезанад, турушам боша мехӯрмуш. Э, ба худо ранги асал, э, асал, э, асал. Бас аст, бас аст, бисёр нанӯш ки аз ҳуш меравӣ. Э, чӣ кор мекунед? Оғоз мекунед ё не? Бале, ҳама шартҳои мусобиқаро шумо медонед. Вақте Сидиқ бо уштак ишора кунад, дастхобкунак сар мешавад. Кани бинем, кӣ бо қувват аст. Омода ҳастед? Биё Сидиқ, ин дафъа уштаки баланд каш. Зура гардон, ҳаракат кун. Ай, Юсуф, ай, Юсуф. Апа, дар куҷо мегардӣ, а? Як соат туро интизор шудам. Чӣ гап шуд? Бо Сафар каме гап задем. Чӣ гап задед? Муҳим нест. Муҳим несташ чӣ? Ту бо Сафар дар бораи чӣ гап мезадӣ яъне? Азизам, Сафар дӯсти ман аст. Ҳатто аз ту зиёдтар ӯро мешиносам. Чӣ дар бораи чӣ гап мезанам? Тамом, аз барои худо апаҷон бигӯ, дар бораи чӣ гап мезадӣ? Муҳим нест. Хез меравем. Хез. Юсуф, ба пеш. Бенямин, ту хоб дорӣ, мардак? Нурӣ ба фикру маро афтод зада, ӯзи беҳуш мешавам. Биё фурсатро аз даст надиҳем. Биё рафтем бинюша. Бешӯхӣ мегӯӣ? Ҳа, бешӯхӣ мегӯям. Бачата рафта Беҳтарин рӯзи ҳаётат мешавад. Бешӯхӣ? Ҳа, рафтем, рафтем. Рафтем. Роҳ гард, роҳ гард, мардакҷон. Чӣ гап чӣ? Бенямин ғалтид, ҳеҷ гап не, давом гир. Бенямин, хез, хез, ба ту чӣ шуд? Э, Ҳикмат, ку бигӯям ира як куфсуфуш ку? Аузу биллаҳи мина шайтон раҷим. Бира гум шав, бӯи нос кардести. Хез, Беняҷон, хез, хез. Нурӣ. Роҳ гард. Э, девона, бира гум шая пешам. Камтари гарма ки ман туро мағлуб кунам. Зур зан, зур зан. Гардон, чӣ кор мекунӣ? Апа, аз барои худо, дар қишлоқ каблуки баланд напӯш. Ман ягон чизи дигар наовардаам. Кани инҷо гузар, роҳи рост аст. Дар ин хел ҷои зебо бо каблук намешавад. Чӣ уф, чӣ шуд? То ҳол Ҷамолро фикр дорам, апа. Бечора аз ҳуш рафт, сих шудам. Шояд ба ӯ занг занам. Агар хоҳӣ занг зан. Телефонамро деҳ. Дар дасти ман аст. Ҳеҷ тамом накардам. Қариб омад, дер кун. Гардон, гардон, қариб омад. Гул. Юсуф. Алло? Алло, Ҷамол, манам Гул. Салом, Гул. Хуб ҳастӣ? Хавотир шудам. Алло, Ҷамол, маро мешунавӣ? Ҳа, ҳа, мешунавам, мешунавам. Хубам, раҳмат. Вай, ба соҳили ошиқон рафтанем. Ту моро мебарӣ? Ҳа, соҳили ошиқон. Охир кор дорам. Ҳа, кор дорӣ? Майлаш. Ин тар бошад, то боздид. Эҳтиёт кун. Ҳа, тамом, баъд вомехӯрем. То боздид. Ҷамол, биё даст гирим. Ҷамол, қариб омадӣ, Юсуф. Зур зан. Ӯ мегӯяд ки кор дорам. Чӣ хеле маро рад кард? Ягонаам, ин хел фикр накун. Шояд кор дошта бошад. Гуфт ку баъд вомехӯред. Бениамин ҷон, роҳгард камтари дигар монд. Нури, дигар наметавонам, ба худо. Ба фикрам ози айҳуш мерам. Э, қариб расидем, Язна, камтари дигар монд. Э, сар бутен. Ман мерам, ҳамҷа хоб мекунам. Ҳамҷа ба фикрам салқ мекунам. Ай, ай, меравад. Абу, биёйра бардорем, апа. Не, Қумрӣ, мон, дар ҳамон ҷо мисли саг хоб равад. Майлиш. Эй, чӣ гапа дар иҷа? Э, ту худат ки ҳастӣ, буқа? Мо ба ту ҳисобот диҳем. Не, апа, худта ба даст бигир. Э, шумо куҷо омадем? Мо ай майдон омадем. Падарам бо амаки Ҳуснӣ мусобиқа доранд. Бешӯхӣ мегӯй? Хай, ман рафтам. Бибиҷон, мумкин аст планшетамро гирам? Духтарҷонам, камтар сабр кун, сари пичакро шӯям. Э, биби, ин бозӣ тамом намешавад. Инро ба ман деҳ, лозим аст, хӯрок мепазам барои ҳамин. Бо ин чӣ хел хӯрок мепазӣ? Угро. Угро мепазӣ? Угроро чӣ кор мекунӣ? Бузро кушта гӯшт бирён кун. Э, бибиҷон, угро бомаззатар аст. Уф. Хавотир нашав, угро чист ман медонам. Як бор хӯрда будам. Агар чакка бошад, хӯрдани угро хеле сабук мешавад. Аммо, духтарам, ту чаро угро тайёр мекунӣ? Ман тамоман угроро дӯст намедорам. Бибиҷон, ман бисёр угро мехоҳам. Ин лозим аст, аз интернет ресепташро мегирам. Биё, биде. Ту чӣ, пухтани угроро аз интернат ёд мегирӣ? Абу, духтарам, ба ошхона рав, ман ба ту ёд медиҳам. Ман ҳастам ку, бирав, ҳозир меоям. Гӯш кун, он ҷоро бин, духтарам, макарон ҳаст. Ҳамин ҷо? Ҳа, ҳа, онро кушод. Дар он ҷо як линча ҳаст, ҳамонро бин. Ҳамин? Ҳа, дар дохилаш макарон ҳаст. Акнун ту равғанро аз он ҷо бароварда наздам биёр. Равғанро ба дег бирез. Бибиҷон, аммо ҳама инҳо шикастанд. Духтарам, нашикастам, ман худам шикастам. Равғанро ба дег рез, гарм шавад, баъд ба наздам биё. Равған ки гарм шуд, баъд чӣ қадар макароне ки мехоҳӣ андоз. Бародарон, ба ҳамаи шумо чой овардам. Бетон, бетон, наскари, якта якта чой нӯшем. Марҳамат, гиред. Э, гиритон, гиритон. Дониста бошед, касе бой диҳад, пули чойро медиҳад, фаҳмидед? Ту моро ба пули чой натарсон. Пулро интизор нашав, имрӯз онҳо тамом намекунанд. Бибинед, як лаҳза, илтимос. Падарҷон, ман омадам. Бигардон, бигардон, падарҷон, дасти хоб талхаш бикафа. Ба лаби ту чӣ шудааст? Не, не, падарҷон. Зер кун, Юсуф. Ана мех. Ҳоло ист, ҳоло ист. Мо омадем. Хуш омадӣ. Чӣ шуд, кӣ ғолиб омад? Ҷамол, ҳамин хел не? Не, фс, духтур яъне. Абу, Ҷамол мағлуб шуд? Бале, ҳа, мағлуб шуд. Ҳа, духтур бақувваттар будааст. Гӯш кунед, ӯро ба хӯроки шом даъват кунед, якбора дандонҳоямро бинад. Ай, ширинаки ман, магар ин дандонҳои худат ҳастанд? Пас дандонҳои киянд? Ҳа, дандонҳои кӣ мешуданд дигар? Ҷонам, хавотир нашав, ӯро даъват мекунем, омада дандонҳоятро мебинад. Кӣ угрои маҳаллиро тайёр карда метавонад? Угрои маҳаллиро? Ман наметавонам. Ман ҳозир бояд гӯсфандҳоро алаф диҳам, гурусна шудам. Ҳа, ҳозир. Гӯш кунед, хӯроки болаззат пазед, дастурхон бояд зебо бошад. Духтур меояд ку. Зуд бошед, зуд. Тамом, бибиҷон, мо тайёр мекунем. Зуд хӯрок пазед. Гӯсфандҳо куҷо шуданд? Ана, арӯсро дида истодаӣ? Не. Бин, дар ин ҷо сай. Ин арӯс аст магар? Арӯс аз хонаи ту баромада истодааст. Иншоллоҳ, иншоллоҳ. Камтарак мондааст. Агар нахоҳӣ, вақти бисёр мемонад. Не, Бисёр намонад, бигзор камтарак вақт монад. Ҳа, ай ба худо, қисмати хуб. Қумрӣ аз хонаи шумо хурсандона бо либоси сафеди арӯсӣ мебарояд. Иншоллоҳ, ё раббӣ. Дар назди арӯс боз як роҳ аст, ба роҳи бисёр дароз монанд аст. Аз роҳи дур хостгорӣ меоянд? Не, охир чӣ хел дароз? Мо ба хостгории Қумрӣ меоем. Ай, пас ин чӣ роҳи дароз аст? Ба худо, ба ҳар ҳол шояд ки Қумрӣ ҳамроҳи Ҷамол ба Ҳиндустон барои истироҳат кардан раванд, гуфта намешавад. Якҷоя ба баҳри сиёҳ мераванд. Иншоллоҳ, иншоллоҳ. Рафтем роҳи дур, дур, ёр, ёр, ёрон, овардем ҳоли гул, ёр, ёр, ёрон, ёр, ёр, ёр. Хуш омадед. Хуш бошед. Салом алейкум. Хуш омаданд. Хуш бошед. Ба фикрам дар вақти мусоид наомадам. Не, не. Гузаред, ҷаноби духтур, шинед. Инҳоро барои шумо тайёр кардем. Аввал хӯред, баъд дандонҳои маро тафтиш мекунед. Бисёр хуб мешавад. Ташаккури зиёд. Ҳа, бале, бибиҷон, ин духтури мо О, гуфтан мехостам, ки духтури маҳалла ҷаноби Сафар мебошад. Акнун ту ҳам маро холаи Султон гуфтан. Бале, хонум, чӣ хеле ки хоҳед. Ҳа, вай, ман туро танҳо Сафар мегӯям. Сафар гӯям, боз хафа нашавӣ, майлаш? Ҳис мекунам, ки гӯё туро чандин сол мешиносам. Барои ҳамин Сафар. Окей, ман ҳам шуморо Ниҳол мегӯям. Тамом, хуб, марҳамат, гузаред ба сари миз. Биё, холаи Султон. Фотимагул, Фотимагул, духтарам, инҷо биё, ҷаноби духтур омад, биё хӯрок мехӯрем. Ташаккур, ташаккур, писарам. Намеарзад, шинед. Марҳамат, шинед. Ана мешинам, ту инҷо шид. Хуш омадед. Хуш бошед. Бахшиш, ки барои табобат наздат наомадам. Ба фикрам, омаданам хуб шуд. Аниқтараш, дуруст кардед, чунки чунин хонуми зебо ба хонаи ман набояд ки меомад. Омадани ман ба хонаатон бисёр дуруст шуд. Духтур ҷентлмен будааст. Ҳама чиз бо лаззат менамояд. Ҳама каса гиред, Салат иштиҳоитон. мехӯрӣ? Не, раҳмат, намехоҳам. Аммо шумо бисёр хато мекунед. Ин салат одамро бисёр зебо мекунад. Ташаккур, намехоҳам. Холаи Султон, шумо мехӯред? Ман якум не, дуюм мехӯрам. Шумо хӯред. Аҳа, Ниҳол. Ман мехӯрам. Дар байнатон як боақл будааст. Тамом, ташаккур ба шумо. Суда. О, уф, шукри зиёд. Бале, мусобиқа тамом шуд. Қуввати ҳар дуятон баробар баромад, дӯстон. Дастҳоятонро сар диҳед. Наход, а? Хайрият аз он чи даст ма сарти. Ту сарти? Ман сар додам. Ман сар додум. Ба чӣ ба ҷидо намешавам? Намедонам. Дастом он часпидае. Ҷалол, Ҷамол, биё, бачам, ёрдам кунен. Ай, оста, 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 чилико манакани бо. Кумаке. Сарте? Ман сар додам, ту сарти? Эҳтиёт кунед. Дастам крах шидае. Дасти ма ҳам шах шуда. Биё бирем. Падарҷон, рафтем. Дар хона дастатонро табобат мекунам. Дидӣ, намози бомдод чӣ даст ма гардонда натонистӣ. Ки аз они бомдода дода нагани даста мешкастам. Раве. Рафтем. Абу, Ҳуснӣ, ин чӣ ҳол аст? Ба дастат чӣ шуд? Ин хел боло истодааст мардак? Намедонам. Пас чаро дастат ин хел боло истодааст мардак? Қурӣ шах шуда, намебинӣ? Ба боло рост аст. Э, модар, падарам бо амаки Юсуф дастхобкунак кард. Барои ҳамин дасташ ана ҳамин хел чумбоқ шудааст. Намешинад. Чумбоқ шудааст? Шумо чӣ гуфтестен? Ҳилол зиёдай. Ку файродиш кунем бизанамаш? Ӯро мезанӣ? Оҳ, ба и дасти дигарӣ мезанам. Барои чӣ? Барое ки захме ки дар лаби Ҳилол буд, дар лаби Камоли бачаи Юсуфам буд. Абу. Абу, а? Ку файродиш ки хатиш гап занам, а? Ин номумкин аст, падар, чунки Камол дирӯз ҳамроҳи ман буд. Чӣ хел? Ҳамин хел мо дар дарёча будем ҳамроҳи дӯстонамон. Хайр. Баъд Камол назди мо омад. Хоб. Мансури ҳофиз рубобша бардошту баъд ногаҳон сари рубоби Мансур ба лаби Камол заду лаби Камол боша захмӣ шуд. Ҳамин хел шуд? Ҳамин хел, падарҷон. Дидӣ, боз духтаратро беҳуда гунаҳгор мекардӣ. Э, падар, бишин, акаи Ҷамол дастатонро рост кунад, вагарна бисёр хандаовар менамояд. Чӣ хеле хандаовар? Ягон хел. Девона шуде? Ҳай, Ҷамол, бачаҷон, даст ма биги соска. Биги, илтимос, даст ма бишмон. Майлаш, падар. Ҷалол, равғани зайтун биёр, зуд бош, зуд. Ай, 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 дастам, о, дастам. Э, худоё, ман инҷо чӣ кор мекунам? Э, худоё, бало занад, ман инҷа чӣ хел омадам? Э, Аллоҳ, инҷо хобам бурдасти. Нурӣ? О, Нурӣ! Чӣ гап шуд? Чӣ мегӯӣ? Чӣ шуд, домод? О, дига чӣ мешид? Ранги саг дар ҳаминҷа хобам бурда, шумо парво надорем. Аа, Абу. Э, рӯз сиё, Нурӣ, нахост шуд дар ҳамин лави кат хоб кунад, ту як курпача напартоиш. Язна худ дар ҳаминҷа хоб мерам гуфтӣ. Ҳа, Язна, маро нарасед гуфтед ку? Э, бас кина, хитон аку иқа тозаак нагирен. Ай, беинсофӣ шумо гурдои мара шамол задай. Падар, чӣ кор кардӣ? Мо қади Ҳусни дастхобкунак кардем. Қариб падарам даста хоб мекард, ки намози азони бомдод шуд. Дига ҳама масҷид даромадан, мо хона омадем. Фаҳмидеме? Падар, биё ба инҷо гузар. Гузаред, падар. Дастам тамоман шах шидае. Ай, падар, гузар, падарҷон, гузар. Чӣ бало буда? Тамоми оилаи моро чашм кардиан, э, чӣ гапай? Падарҷон, Ҷамола бугум биёя бинад. И духтари беақла бин, ҳозирам Ҷамол мегӯяд, ту кай ба ақл мешавӣ? Духтарам да дод назае. Бирема дар равғани зайтун биёрен, худам созиш мекунам. Зайтуна чӣ кор мекунӣ? А бача, ҳамун Ҷамол мебиёр, равғани зайтунро мешака, охи ҳамонро ман наметонам. Аниқ метонӣ? Хасир, маро бовар намекунӣ? Ох, Ҷамол, дардаш камтар шуд хеле. Биё, падар. Остатар, оста. Падар, ин ромон як муддат ҳамин хел истад, равғанро хуб кашад, иншоалло якчанд рӯз пас ба дастури қадим мешавад. Шери нар гап нест, хизмат кардида. Офарин, писарам, худо аз ту розӣ бошад, асло дардро набинӣ, бачи. Туту ҷони ман, як қурутовун бикӯ. Ай, пушти дастхобкунак ҳамиқа гушна шидам, ки на авқот хӯрдам, на чой хӯрдам, гушна. Ҳусни ман қурутоб хостааст, ҳозир тайёр мекунам. Тути, ҳамин Ҷалолам ямачаку ҳамиқа ба алами нигоҳ кард, ки Ман рафта дастҳоямро шӯям. Раҳмат, бачам, раҳмат. Ай, Ҷалол, оҳистатар, ки дастам дар кард. О, худои меҳрубон, шукр. Лабай. Ҳилол, гап зада метавонем? Майли, бидроен, ака. Акнун ба ман гӯй, ки ин захм дар лабат аз куҷо пайдо шуд, а? Ту натарс, дар байнамон мемонад. Ака, мара дадам гуфт, ки буру сайру гашт ка. Вақти сайру гашт кардан Камола дидам. Дар мошини акаи Биньямин мерафтем, ки акаи Ҷалол занг зад, гуфт, тез хона биё. Гуфт, тез ки хона биё, ки дадам мекушад ба худо. Ба ҳамин хотир саросима шудам. Камолам ба хотире ки тез бирасем, газа ҷиқид. Дар ҳамин вақт тормозош ҳамаи кор монд охи. Ба ҳамин рӯшнӣ ки мошина кашид, ки сармон дар торпеда зад. Лавомонам бирид. Тамом, тамом. Дафъаи дигар бо диққат бош. Ҳа, Дигар ба мошини Камол савор намешавӣ. Не, не, ба худо ака, гӯш ма кашидам. Ҳа, боз ман ба падарам Камол лабашро дар лаби дарёча зад гуфтам. Инро дар хотират бидор. Фаҳмидам ака, раҳмати калон. Намеарзад, намеарзад хоҳаракам, раҳмат ки росташро гуфтӣ. Охи акаҷон, ман ягон бор шумода дурӯғ намегӯм ку. Ту дурӯғ мегӯӣ, сурх мешавӣ. И дасти ман ҳар як каса шифо додагия, ки и дасти худус ҳечи Ту барои чӣ пушт мамолидистай? Дастам дард дора, уи пушт мамолидистай. Метонӣ ё наметонӣ? Охи раг да ҳами ҷай, и тараф да ягон раг пак нест. Оромира риоя кун, ами мускуло то пушта ҳама раг задагия. Ҳамин хамеша ки ягон майда фоида накадистай. И бача, ягон ҷо саросемаи, камтар сабр кун. Майлаш, майлаш. Як тактикаи зура медонам, агар амура бикунам, даст тез шифо меёбад, не Чӣ камтар ҳунари хатарнок. дорӣ нишон те, натарс. Бикунам. Кардан гир. Бисмиллоҳи Тезиш кун. раҳмони раҳим. Ина им тага кашид, меқапам, мекашам, не ки тоқат ки, Хусурҷон. Натарс, бикаш. Ба худо ки созиш кардам, чака парто, Хусурҷон. Чака мепартофтуму, не ки дастам намеҷим, ба даст ман нашикаста бошӣ. Чӣ хеле шикастамаш кубе? Ва чӣ бало задира, бояд хеле намешид. Чӣ кориш кадай? Я бор дига. Худоё! Чӣ кориш кади, домод? Дасту шулоқ шид. Ай, чӣ дасти падарат чулоқ шуд? Мухтор Ниёзӣ чӣ хеле? Ҳа, Ҷамол, биё, биё. Аллакай омадам, ҳам омадам, ҳам шиштам, раҳмат. Мегӯям ки чӣ ҳаёти зебое дорӣ, ҳа? Маро бо ким кадом одам ба мусобиқа бароварда, шарманда карда, боз омада дар ин ҷо бароҳат нишастаӣ. Бишин, ош шавад. Чӣ хел нишастам, кор дорам, намебинӣ? О, ман аз куҷо медонистам, ки ту аз ҳуш меравӣ? Ҳа, э, ба худо ки ман ҳам ин хелашро интизор набудам, ногаҳон шуд. Ҳа, ана дидӣ, аммо ман медонам, ин кори Қумрию Нурӣ аст. А, ин аз куҷо баромад? Э, онҳо ба ту шарбат додам ку? Ҳа, ба онҳо гуфтам, ба амаки Юсуф ҳам диҳед, ки падаратон боқувват шавад, аммо надоданд, лекин Бенямин гирифту нӯшид. Баъди нӯшидан аз ҳуш рафт, мисли ту. Он хирс аз ҳамин сабаб беҳуш шуд. Ҳа, ту чӣ фикр кардӣ? Ба худо ки ҳозир рафта он незорашонро нишон медиҳам. Шин, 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 ҳозир не. Агар ҳозир равӣ, онҳо инкор мекунанд. Ман ин корро худ амал мекунам, хавотир нашав. Бузургон гуфтаанд, ки ғазабат дарди сари худат мешавад. Ту инҳоро гузору бо Гул чӣ кардӣ, инро ба ман гӯй. Бо телефон ӯ чӣ гуфт? Ҳа, Гул, Гул маро ба соҳили ошиқон даъват кард. Ҳа, дарҳол қабул кардӣ? Не, кор дорам гуфтам. Э, худо туро зана, Ҷамоле. Эй гов, ҳеҷ бо ақл намешавӣ. Аз чӣ мегуфтам, падарамро дар мусобиқа танҳо мегузоштам. Падаратро танҳо нагузоштӣ, чӣ шуд? Ягонташ бур накард, боз ба замин дастонашон мисли ҳайкали ин хел шуданд. Ҳа, ба худо ҳамин хел шуданд. Майлаш, майлаш, ту вақтро гум накарда ба Гул занг зада, ӯро ба соҳили ошиқон даъват кун. Вай, ҳозир дар чунин вақт? Ҳа, дар ҳамин вақт яке шамолаки хуб вазад ва ӯ хунук хӯрад, ту болопӯшатро кашида дар китфояш ин хел мемонӣ, фикр кун. Не, айб мешавад. Худо ҷонатро нагирад, бародар, худо туро бо ақл кунад. Ту ягон корро наметавонӣ. Ман ҳозир ба хонум Ниҳол занг мезанам. Ду духтару ду писар шавем, роҳаттар мешавӣ. Э, Мухтор, мебинам шумо наздик шудаед, а? Ҳа, доруи ҳикмат кӯмак кард, ҳикмати худо. Занг зан. Дар ин шом кӣ занг мезанад? Ман ҷавоб медиҳам. Алло, лаббай. Шом ба хайр, хонум Ниҳол, ин ман Ниёзи Мухтор. А, салом, ҷонам, хубӣ? Ҳа, ҷон, садои шуморо шунида беҳтар шудам. Ман ба шумо барои он занг задам, ки шояд ин шом якҷоя дар соҳили ошиқон сайру гашт кунем. Бисёр хуб мешуду, аммо Ҳа, ба хонум Гул ҳам гӯед, ки Ҷамол ҳам бо ман мешавад, ҳамаамон сайру гашт мекунем якҷоя. Ташаккури зиёду, аммо мо омадан наметавонем. Чаро? Чунки ин бегоҳ дар хона меҳмон дорем. Ба ҳар ҳол, ташаккури зиёд, бисёр хурсанд шудам, раҳмат, шабҳои хуш. Ҳамин хел, худо меҳмоното бало занад, шаби хуш. Ӯ чӣ мегӯяд? Чӣ гуфт? Чӣ, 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 чӣ гуфт? Меҳмон дорем гуфт. Инҷо чӣ гапе ҳаст? Дар телефон аҷиб менамуд. Ҳа, меҳмонашон кӣ бошад, инро чӣ хел фаҳмем? Ӯ аз куҷо донам? Бояд наздашон равем. Не, не, айб аст, ба худо. Айб шавад, шудан гирад. Айб гуфта мешинед дигар. Пас чӣ кор мекунем? Ҳам холаи Султон маро шавҳар мегӯяд, ку ӯро хабаргирӣ меравем. Хез, рафтем. Рафтем. Шумо дар ин ҷо чӣ кор мекунед? Ҳеҷ чиз, ҳамин хел нишастем. Биёед ба назди дарёчарваи Мансур, шуморо интизор аст. Шумо равед, мо назди холаи Султон меравем. Чӣ, ман ба ин ҷо беҳуда омадам? Биёед рафтем, ин хел намешавад. Аз куҷое ки омадӣ ба он ҷо рав. Сарат то хурд ба ҳамин ҷо меоӣ. Ин ҷоро ба қаҳвахона табдил додаӣ. Як бори дигар ман ба назди ту оям, ман номарди номард. Зуд бароед аз ин ҷо. Ин ҷо корхонаи давлатист. Ташаккури зиёд. Беҳтарин силсила филмҳои туркӣ. Ҳидоят, ишқ ва нафрат, захми дил, ва монанди инҳоро. Инчунин видеоҳои ҷолибро бо сифати баланд метавонед аз Ютуб канали Шаҳноз Медиа тамошо намоед. Ба канали Шаҳноз Медиа обуна шавед ва аз видеоҳои нав бохабар бошед. Бале, холаи Султон, акнун дандонҳоятонро мебинем. Бале, бинед. Асбобҳоро барорам? Ба наздикӣ ба шавҳар мебароям. Ман тӯй дорам. Намехоҳам, ки шавҳарам бӯи бадро ҳис кунад. Ҳамин хел. Ин тавр бошад, ман бояд бисёр бодиққат бошам. Аммо хавотир нашавед. То рӯзи тӯй ин корро ҳал мекунем ва ту бо дандонҳои зебо шавҳаратро пешвоз мегирӣ. Иншоалло, иншоалло. Иншоалло. Кӣ занг зад? Ҳа, Мухтор, ҷаноби Ниёзӣ. Нахуд, чӣ мехостааст? Бо Ҷамол ҳардуямонро ба соҳили ошиқон даъват кардан, аммо намеравем. Меҳмон дорем, гуфтам. Иние? Ин тавр бошад, Ҷамол аз ман саҳар наранҷида. Фақат Ҷамол мегӯӣ, уф. Чӣ шудааст, а? Худоё, ин мошини духтур нест? Ҳа, худи худаш. Яъне меҳмони гуфтаашон духтур будааст? Намедонам, шояд. Бало занад, ин одамро бубин. Мусобиқаро бурида дарҳол ба онҳо часпид. Чӣ кор кунем? Ба лаби дарёча равем, а? Дуруст гуфтӣ, бародар. Ҷои мо лаби дарёча аст. Ой худоё, ба ин мева нигар. Бародар, ин чӣ гуна мева аст, а? Мошалло. Ой бес. Ҳа, бо нашидӣ. Хусурам дасти худ пешкор мекард. Куи даста бинам? Хай беерам пир шида, як даст басад нест. Девона шида, маро масхара дорӣ? Худо ҷазои туро диҳад, Бенямин. Дасти падарамро шикастӣ. Э бача, ман чӣ корш кардам? Ай, ома ин мардака гуфтум даст намекашам, гуфт биё бикаш. Шояд ба беморхона меравед. Охир ман шуморо гуфтам ку. Чулоқ шидӣ? О, ман шуморо гуфтам ку Ҷамола занг занен, ӯ медонад чӣ кор кунад. Занг Ҷамол гуфтистай. Занг зан. Сабр кунед, занг назанӣ не. Ҳозир мерам Ҷамола меорам, худаш мебиёд, дастша соз мекунад. Не, мон занг занад. Нури, беақле охи, мерам, аммо одама ҳозир меорам, намефаҳмӣ, ай? Хез рав, ӯра биёр. Ку бия бор дига бинам. И тамом, дига соз намешавад. Бира киртома биёр. Ҳамн чихтакиш хуб набуд. А бача, паника накунед. Ку биё. Иш созай ку. Ту чӣ кор кардӣ? Охи чӣ кор мекунем ду даста ба ҳам яташ гаштанги розирашда, ба алиш мекунем. Ай, падари ҷонуме, дасти падарме. Дасти падарамро Бенямини ахмақ шикаст. Ёру дӯстон, шаб бахайр, шаб бахайр, ҳамдиёро шаб бахайр, шаб бахайр, ёру дӯстон, шаб бахайр, шаб бахайр. Авача ку биёе. Чӣ шуд, боз ба назди мо омадед шумо ку? Сидиқ, Даматро гир, ки табам хира аст, ягон гапи сахтат мезанам. Ниёзӣ, маро аз кабинетат рондӣ, ман ҳам туро аз ин ҷо Эту меронам. даматро гир, Сиддиқ. Бародарон, мебинам имрӯз табатон хуш нест. Маҷнун ёра бубина, дам мегира. Ино ай маҷнунда ошиқтарам. Рез, рез. Як суруди ошиқӣ бихон, Мансур. Ҳа, ҳамин хел суруд мехоҳем. Ягонто суруди аламовар бихон, Мансур. Ҷамолҷон, ман барои ту суруд мехонам, не ки аламот авҷ мегира. Э, ҳарчи бод обод, хондан гир, ки ғами дили мо барояд. Холаи Султон, шуморо табрик мекунам. Дар чунин синну сол шумо ягон дандони вайрон надоред. Ташаккури зиёд ба шумо, ташаккури зиёд. Дандонҳои мо оилавӣ тоза аст, мошалло, чашм нарасад. Бихор, бихор. Чиро бихорам? Акнун иҷоза диҳед равам. Ҳамин ки дандонҳоятон дард кард, метавонед дарҳол ба ман занг занед. Ташаккури зиёд, шуморо боз интизорем. Гап нест, холаҷон. То боздид. Ниҳол, хайр. Ташаккур, шабҳои хуш Суде, ба шаби шумо. ту ҳам хуш. Шабатон хуш. Мошалло, мошалло, ана инро мард мегӯянд. Ҳам одами хондагӣ аст, ҳам духтур аст, ҳам одами хуб. Ба ӯ гап надорам, бисёр марди хуб будааст. Ҳа, барои хизмат омадааст, ҳам доно аст. Ҳамин хел не? Абу! Чӣ шуд? Бояд дандонҳои пишакро шӯям. Куҷо шуд? Кани ба ман деҳ, ки вақти хоби пишак шуд. Абу, пишакша маро интизор шуд. Офарин, Суда, бибиямро ҳам омӯхта кардӣ. Э, не, бибиям гуфт нишон де, танҳо нишон додаму халос. Аз ӯ чашмашро намеканад. Ай, духтарҳо, ман хоби сахт дорам, ҳамаатонро мебусам. Хоби хуш. Хоби хуш. Хоби хуш. Э писар, шав бо падар, панди падар дар гӯш дор. Бо бадор асло машин, то бад нагардад бар тиёр. Ҳарфи бад, гуфтори бад ҳаргиз наёбад бар забон. Байни мардум ҳар забон ҳаргиз надори эътибор. Э писар, боло нашин, аз одамон аз худ калон. Сайр кард, то бар дили нафрат наёбад бар губор. Хоб ҳастӣ? Не, хобам намебарад. Хоб мерафтӣ, хуб мешуд. Чаро? Чунки субҳи барвақт ба оғилхона меоям. Аз ростӣ мегӯӣ? Бале, як рӯз бевохӯрӣ гузашт, бас аст. Як рӯз бевохӯрӣ? Бале, як рӯз бо говҳоям во нахӯрдам. Албатта, ки бо ту ҳам. Эй, Мансур, Мухтор, хез. Э, бача, чӣ гап шуд? Бинавоз, як суруди тӯёна бинавоз, ки бирақсем. Зуд бош. Хез, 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 хез. Бинавоз, бинавоз. Ҳама каса мерақсем, бародарон. Рақс. Рақс мекунем. Ана ҳа. Бирақсем. Э, ман парвоз карда истодам, э. Мошалло, тоте бача. Азша, бача. Аз ҷону ҳастӣ. Азша. Ай замин буги бача. О, мегӯи туи падартон айқа рақс кардестем. Ҷамол, дасти рости хусурма давлениш паст шуда, бия бубинаш. Ба ман чӣ ки? Ба дасти хусурат чӣ шудааст? Ба ягон ҷо намеравам. Э, баша, девонагӣ накӯ, биё бурем дасти хусурма як бор бубин. Гуфтам намеравам. Ба наздикӣ хусури ту ҳам мешавад, биё рафтем. Ту аз куҷо медонӣ ки вай хусури ман мешавад? Намеравам, намеравам. Ира бин, беномус маро маҷбур кардиста ки даруни ӯ будром. Биё, биё. Э, Бениамин, ту чӣ кор мекунӣ, а? Бениамин, дасти хушдоманат гуфти чулоқ шудааст, ҳамдардии маро қабул кун. Беақл пиён шудагия. Э, биё бурем як соата кора, биниш гард биё. Э, сази нағзи тинҷи. Ин ҳайвон як бор намоз мехона, як бор пиён меша. Биё рафтем. Э, исто. Маро сарде? Э, бача, хусурум чулоқ шуда. Бениамин, исто. Шумо чӣ кор мекунед? Аз барои худо ором Э, бача, ту чӣ дастак задиста? Э, девонагӣ накунӣ, ту. А бача, айовар шармандамон кардем. Биё. Субҳ бахайр, Мухтор. Субҳ бахайр. Мусиқии ман тайёр аст? Ҳа, тайёр аст. Субҳи барвақт омад, аз интернет гирифтам, аммо дилам аз ин мусиқӣ мешӯрад, рости гап. Тамоман мешӯрад. Гир. Ба ман де. Ҳа, чӣ кор мекунӣ ки барои дӯстат шуда инро тоқат кунӣ? Ҳа, тоқат мекунам. Маро гӯш кун. Ин дафъа ба ӯ дӯстат медорам гуфтанро фаромӯш накун. Майлаш? Ҳа, эй Мухтор, гуфта наметавонам ба фикрам. Э, Ҷамол, худо туро назанад. Ин тавр бошад, қадам ба қадам кор мекунӣ. Аввал ӯро ба боғи дилкушо даъват мекунӣ, баъд аз таҳти дил ба ӯ изҳори муҳаббат мекунӣ. Бе ин ҳам ӯро даъват кардам. Якҷоя ба оғил меравем. Ба оғил? Ту ҳайвон ҳастӣ. Дар оғил танҳо тапак аст. Дар ҷое ки тапак аст, романтика мешавад. Ба ҷои зебо даъваташ кун. Ба ҷои зебо даъваташ кун. Гуфтанаш осон. Худат метавонӣ аҷабо? Ман боварӣ надорам. Метавонам, метавонам. Рози дил карда метавонам. Хайр бикун, рози дил кун. Ман рафтам, то боздид. Э, рав гум шав. Бибиҷон. Ҳа, Фотимагул, ту ба куҷо меравӣ? Ба оғилхона меравам. Ба он ҷо дигар рафтан намехостӣ ку? Намехостам, аммо имрӯз як равам гуфтам, коргарҳоро бибинам, чӣ хеле набошанд, ман раисам. Ту ҳам ба оғил меравӣ? Ба оғил барои чӣ меравам? Ба шаҳр рафтанам лозим, дар бонк каме кор дорам. Аз ин ҷо маршрутка меравад? Албатта, ҳар ним соат аз майдони деҳа меравад. Хайр, ман рафтам, кор дорам. Исто, ман ҳам меравам. Майлаш, бибиҷон, то боздид. Қаламфури тоза овардам. Марҳамат, апа, бигиред. Хайр, домод, отпускаат тамом шуд. Вақт тез гузашт. О, хуштоман, ҳамақа тезе гузашт ки нафаҳмидам. Кошки боз истода метавонистӣ. Наметавонам, хуштоман. Рости гап, корум ай мӯи сарам аз зиёд аст. Ӯ ба наздикӣ тӯи бачаи ҳамакӣ ман сағара дуюм зан мегирам. Мошини ма кати арӯса мебарам. Ту гапи иро гӯш накун. Кори хита кардан гир, барори кор. Раҳмат, хисирҷон. Барои тӯи хурсандаму барои дасти чулоқи шумо ғамгин шудам, леки худо раҳмат кунад дасти роста. Ҳоло ба Ҷамол нишон медиҳам. Ҳатто наомад ки дасти падарамро бубинад. Гӯш кунед, диҷа, гум кунед Ҷамолтона. Ай, ӯ ягон фоида нестай. Намефаҳмӣ, апа? Ҳамин духтар ҳеҷ одам нашида. Хай, ман рафтам, кору борум бисёрай. То боздид. Майли, азаҷон, гап нест. То боздид. Ширчой мехӯрӣ? Не, не. Ту инҳоро аз куҷо ёфтӣ? Ҳа, инҳоро ман аз Ҷалол гирифтам. Гуфтам ки ба говҳо мусиқӣ мемонам. Ӯ розӣ шуд. Инҳоро гирифтам. Акнун мусиқӣ мемонем. Чӣ гуфтӣ? Супер шуда? Э, ҳа, вай, мусиқии классикӣ аз интернет ёфта, баъди сабт кардам. Ай, бисёр хуб. Ин тавр бошад, мегузорем то ин ки гӯш кунанд. Майлаш, мемонам. Бубахшед, бубахшед. Бахшидамтон. Як чиз пурсам мумкин? Ду чиз пурс. Маршруткаҳо ба шаҳр аз куҷо мераванд? Маршруткаҳои шаҳр? Ин ҳаминҷа мераванд. Аз ин ҷо? Чӣ хел, яъне аз худи ҳамин ҷо? Дар куҷои ҳаминҷа маршруткае? Ҳамин шуморо ман шаҳр набарам, дар ин мошин дига кира мебарам? Бисёр хуб, азизам, бисёр хуб мешавад. Ташаккури зиёд ба шумо. Ихе ки боша, бишин. Раҳмат ба шумо. Ҳоли бе, даста букшон. Ҳоли бе. Ана. Чиликота бигир. Кадом шамолҳо вазид, ки ту ба ман занг задӣ? Ҳа, рақамҳоямро удалить накардаи, а? Ҳоло ҳам дар фикри ман ҳастӣ? Танҳо рақаматро фаромӯш накардам. Гап зан, чӣ мехоҳӣ ту? Соати 2 ҷои корам меоӣ? Сабаб? Ба номи ту нома омадааст. Касе нома навиштааст. Омада онро гир. Майлаш, Камол ва Анисаро раво мекунам. Не, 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 намешавад. Худат биё. Шояд номаи шахсӣ аст. Аз куҷо фаҳмидӣ? Ман ҳис мекунам. Кӣ нома навишта бошад? Инаш номаълум аст. Номи ту навиштааст. Барои ҳамин мегӯям, ки шояд ин шахсӣ бошад, Нурӣ. Тамом, меоям. Худоё, аз шаҳр чӣ омада бошад? Рӯз ба хайр, инҳоро аз пойтахт барои шумо фиристодам. Ҳа, ин чизҳои ҷаноби духтуранд? Бале, асбобҳои тиббӣ ҳастанд. Пас онҳоро фароред. Майлаш. Бисёр хуб, хайр, ку бибинем. Кани кушо? Оҳ, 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 машаллоҳ. Сигналро барои чӣ зер кардед? Самбақа яра гузаштаеста буд, барои ҳамин сигналш додам. Самбақа? Ҳова. Ба худо, ман надидам. Сигнали мошини маъқулат шид ё не? Ҳа, бисёр сигнали зебо доштаед. Раҳмати калон, духтари хола. Ихе боша, як бор дига меҷиқимаш. Барои шумо якта мусиқӣ монам чӣ? Мусиқӣ ҳам хуб будааст, бисёр аҷиб. Ман сурудҳои шуха дӯст медорам. Қадами Қурбона, Бобораҷаба. Ман ҳам шухтабиат ҳастам, ростӣ. Модоме ки шумо шухтабиат боше, ман суруди шух мемонам. Бобораҷаба мемонам, айқафош мехонам. Чӣ гуфтӣ? Дару пара гулбаргаю, дари пара садбаргай, ма ошиқи гулбаргум, ғам дар дили садбаргай, ла-ла-ла-лай. Дари пара Биньямин. Э, бародаро, ин кампир куҷо меравад? Э, гӯш кунитон, бо мисли пештара гум нашавад, а? Бале, рост мегӯӣ. Боз ҳама каса ӯро мекобем. Маро гӯш кунед, ӯро таъқиб кардан накор. Агар гум шавад, боз дарди сари мо. Хафош бурен, ки гум нашавад, бу дарди сари мо мешавад. Э, Ҳикмат, чойхонаро нигоҳ кун, боз ҳамаи чойҳоро нанӯшӣ. Э, Ҳикмат, боз ҳама чизро нахӯрӣ. Чойхонаро нигоҳ кун. Рафтем, кани бинем. Акнун ширашон зиёд мешавад, мегӯӣ, а? Иншоллоҳ, бемеҳнат роҳат намешавад. Фотимагул, ин говҳо дар ин хел мусиқӣ рақс ҳам мекунанд. Ана ҳамин хел ханда кун. Аз дирӯз нахандидаӣ. Ба ту нахандидан намезебад. Рост гуфтӣ. Вай, рост гуфта бошам, чаро ғамгин мешавӣ? Инро фаромӯш кун. Салавот баргузашта. Агар хоҳӣ ҷавоби ин саволро ҳеҷ чиз гӯй. Чӣ хел яъне? Қиссаи дилҳои шикаста кӯтоҳ аст. Агар чӣ кор кардӣ пурсӣ, ҳеҷ мегӯянду ҳикоя тамом. Вай вай, ана ту чӣ хел будаӣ? Ту маро тамоман намедонӣ. Эй, маро гӯш кунед. Холаи Султон чиро нигоҳ дорад? Э бародаро, ин оғилхонаи Ҷамол аст. Вай барои чӣ ба дарун намедарояд? Мара гӯш кунед, аз дуруни оғил овози мусиқӣ баромадааст. Чӣ гап бошад он ҷо? Э бародаро, ман аз хавотирӣ мекафам. Рафтем бинем чӣ гап аст. Абу. Ин чӣ аст? Онҳо барои говҳо магар мусиқӣ мондаанд? Эй Мансур, ба қариби ту инҷо суруд мехонӣ. Баъд чӣ? Ҳар бегаи барои харон мехонам ку? Як бор барои говҳо бихонам ҳеҷ гап надорам. Эмон Ҷамол. Аллакай расидем? О, расидем. Тоба, тоба. Марҳамат. Хуш омадед. Ташаккури зиёд, ҷонам. Намеарзад, ҷонам. Ина нигоҳ кун. Инам та рост рафта мегирӣ, дар даруни ҳамун кӯча медроӣ. Инам унҷа. Ҳа, тамом, дидам, дидам, тамом. Бисёр заҳмат додам. Ташаккури зиёд, азизам. Намеарзад. Рӯз ба хайр. Майла ҷон, хита эҳтиёт кун. Ҳа. Хараи, аспаи, ту чиё гуфтаи зудаи ҷура? Қаширинаи. Имрӯз рӯзи зур буд неки. Алло? Э, имрӯз омада наметавонам ҷура. Ба худоям мушкилӣ дорум. Э, бача, хай ҳар рӯз намеом, оиле ки ҳар рӯза манате. Чӣ гуфтесай ту? Ё худоё. Э, бача, соз гап зан ки ба худо корро мепартум, ягон ҷои дига мерам. Ҷураҳо ягон одам мисли мусаввири додарам дарвозаи зебо намесозад. О, амак Юсуф, хуш омадӣ. Хуш бошед. Марҳамат, бинши. Юсуф, дастат чӣ хел аст? 100%. Лекин дирӯз ҳолат хуб набуд. Юсуф ако, дасти ростатонро дароз кунед. Бусидан мехоҳам дастатонро. Ман гуфтам дасти ростатонро дароз кунед. Шумо бошед дасти чапатонро дароз мекунед. Эй, даст ма буса кун. Майлаш, буса мекунам. Дасти чилоқро бин. Масхарам накунед. Домодам массаж кард, дастам ай кор монд. Ҳайф шудӣ. Амак Юсни, хуш омадӣ. Як чӯлоқи дигараш омад. Хуш бошед, хуш бошед. Абу, амак Юсни ба хайр ай. Дасташ ко кард. Баъди дастхобкунакам тарешӣ. Дар мусобиқаам хеле шидӣ. Не ҷура. Мусобиқа ба дасти ман чӣ алоқа дорад? Дастат чӣ ко кадай? Ку гап зад? Дина бегаӣ қати хонагиҳо камтар гапам гирехт. Ҳарм кад, дар болои стол якта задам, дастам биромад. Инами пайвандӣ камтарак усу рафтай. Ҷамол Бачаам гуфт ки биё даста бандем, риск накун. Ман ҳам розӣ шидам. Бале, албатта, худо шифо диҳад. Ҳусни, ба ту як чиз гуфтанӣ будем, аммо ин ғазаби туро дида агар нагӯем хубтар мешавад. Инҷия бародар, ягон гап шид? Не, не, ягон гап нашудааст. Чӣ хел ягон гап нашид? Бигӯен, чӣ гап шид? Тез кунед, гап занед, ки ҳозир ғазабӣ мешам. Чӣ шид? Амаки Ҳусни, чӣ хел гуфтанамро намедонам. Бигӯям, ака Юсуф? Гап за, Сидиқ, гап. Ҷамол оғилхонаро ба тӯйхона табдил додааст. Чӣ? Чӣ гуфта содаӣ? И беақла ду бор бугӯ, ки ба як бор намефаҳма. Ҷамоли бачаат оғилхонаро тӯйхона кардааст. Ҳамин хел механданд, ки гӯё тӯи очашон боша. Мара гӯш ку, пирхар, ма гапҳои ту бар ин одамда бовар надорам. Мерам, худам ба чашмои худам мебинам. Ина рафтам. Мара гӯш ки, Ҳусни, бо говото нагрезан, дискотека бираванд. Ҷалол. Аниса, метарсидам, ки ту намеоӣ. Ман аз модарам гурехтам. Аниса, вақте интизорат будам, ба онҳо нигоҳ доштам. Дар делфинҳо саворат кунам, Аниса? Э, Ҷалол, агар афтем чӣ? Натарс, ҷонам, ба ман бовар кун, ман намегузорам. Тамом, ҷон, ба ту бовар дорам. Биё, рафтем. Рафтем. Ай, хонум Ниҳол, ира бин, ҳамихи рафта иста будам, ки бо тасодуфӣ вохӯрдем. Аҷиб Бале. нест? Ҷонам. Кору борта ҳал кардӣ, Ниҳол? Бале, ҳал кардам, ягон мушкилӣ нест. Хайсоз. Рости гап, ман ай кор ҷавоб гирифтам. Агар вақт дошта бошӣ, бирем ягон сайру гашт кунем. Шумо розӣ мешид ми? А, хуб мешавад, ҷонам. Ин хел боша, лави соҳил мерем, ҷонам. Ако, рости гап, мо миллионерои қишлоқ ҳамуҷо истироҳат мекунем. Розӣ бошӣ, бибаромад. Тамом мешавад. То пеши мошина пиёда мерем, мошинам дар сари гардиша. Тамом. Дур нест. Роҳ мегардем, мушкилӣ нест. И чие? Ин вай мусиқии классикист. Барои говҳо. Барои говҳо? Говҳо мусиқиро чӣ мефаҳманд? Ё фақат ма мегӯянд, халос. Шумо да каса говен, ки барои гова мусиқӣ монден? Баги гумушка, хомӯшика, теста. Эй, як дақиқа исто. Чӣ? Ин говҳо аз киянд? Аз бибиям. Яъне аз ман. Мо барои шири говҳоро зиёд кардан мусиқии классикиро ба онҳо гузоштем. Ту рост мегӯӣ? Мегӯен, шири гов зиёд мешавад? Мо кӯшиш дорем. Ҳам магар шумо нагуфта будед, ки омада дар ин ҷо раиса шавам? Гуфта будам? Ҳамин хел гуфта будӣ, падар. Хел ки боша, чӣ коре ки мекунед, кардан бигиред. Дар шаст рафтам, нафаҳмидам, ки мусиқиро гов гӯш мекунад. Тавба. Оҳ, ту чӣ хел дахони падарамро пӯшидӣ? Одатан падарам бат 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 гап мезанад, хомӯш намешавад. Хуб кардӣ, офарин ба ту. Ту ҳам ҳоло маро намешиносӣ. Ҳа. Мондаи кор, ҷаноби Мухтор. Раҳмат, ки хуш омадӣ. Нав ба ту занг задане будам. Асбобҳои маро оварданд? Ҳа, овардам. Ман нисфашро гузоштам, боқияшро шумо ҷобаҷо кунед. Ягон чиша ба ҷо накардӣ? Барҷо кардам. Надуздидӣ, ҷаноби Мухтор? Ҳатто рекламаро омода кардед ку. Кардам, ана ҳамин хел. Пас ман инҳоро ба хона гирифта барам? Ҳа, гирифта бар, ҳамашро гирифта бар, духтур. Калиди инҷоро ба ту медиҳам, кори хирс тамом мешавад. Ташаккур ба шумо, бисёр заҳмат кашидед. Ман аз паси корам мешавам, Мухтор. То боздид. То боздид, ҷаноби духтур, барори кор. Ку бубинем, бароҳат бошад, а? Аҳа, бисёр хуб аст ку. Мисли креслаҳои самолёт. Э, Ҳуснӣ, чӣ кор кардӣ, дидӣ? Дидам, дидам, Усмон. Амаки Ҳуснӣ, Бо говҳо рақс мекардӣ, мусиқӣ хуб буд ку. Наханден, наханден, гово қати одам рақс намекунад. Э беномусо, ин кор ягон ҷои ханда надорад. Моро мефурам механдем. Набираи холаи Султон ҳамин қарорро дода, гапш қонунай. Соҳиби гову мол ҳамвай охи. Сардор чӣ хеле ки бихоҳ, ҳам хел кор мекунад. Албатта, албатта. Аки боварат кардем. Э беномус, хоҳӣ бовар кун, хоҳӣ бовар накун, Ҷамол қати гул меҳнат мекунад. Мегӯянд меҳнат шараф аст, шараф меҳнат. Даст ба сар дебрак гӯша. Дар ин ҷо чӣ гап аст? Як ҳуҷраро ба духтурамон додам. Охирин ҳуҷраи офисамро ба ту диҳам мегӯям. Дар натиҷа ранҷидани ту бузург аст, Нурӣ. Номаро бидӣ, ман меравам. Исто, аввал бишин, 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 чорта гап занем, шин. Ҳа? Хайр, чаро маро дар ин ҷо шинондӣ? Нуриҷон, як чизро пурсиданиям, аммо ба саволе ки ҳозир ба ту медиҳам, ҷавоби рост бидеҳ. Кани пурс бинам. Ҳа, дар он шарбате ки Бенямин нӯшид, ягон чиз андохта будед? Аз он ба Ҷамол ҳам дода будед ку? Ба ту чӣ? Эй ҷонам, албатта дахл надорад, ҳамин хел пурсидам. Онро нӯшида ҳардуяшон беҳуш шуданд. Ҳа, ба шарбате ки Ҷамол аз ӯ нӯшид, дору андохта будем. Ой худо ҷонатро нагирад, ту чӣ хел зани зебо ҳастӣ, а Нурӣ? Кани як бори дигар гӯй, яъне ки ту ба шарбати Ҷамол пеш аз оғози мусобиқа дору омехта карда будӣ, ҳа? Айнан ҳамин хел. Яъне ҳамроҳи Қумрия ба шарбати Ҷамол дору андохтӣ, ҳамин хел? Апам чӣ гуфтаистай? Ба худо шармандам Яъне кардед. сабаби мағлуб шудани Ҷамол дору додани шумо буд, ҳамин хел? Ҳа, ёфтӣ. Нурия, шумо чӣ хел зани маккору ҳилагар ҳастед, а? Фикр кардӣ аз дастамон Аз намеояд? дасти шумо ҳама кор меояд. А а эй Ниёзӣ, чаро овозамон эхо дорад? Эй, эй Нурӣ, микрофон гирён буд, ҳама шуниданд. Хафа нашав, бо ташаббуси ман тамоми деҳа ҳама чизро фаҳмид. Ту чӣ мегӯӣ? Ман нафаҳмидам. Мефаҳмӣ, Нурӣ, мефаҳмӣ. Дар рӯбарӯят одами қонун аст, бо одами қонун шӯхӣ намекунам. Диққат, диққат, раиси деҳа Мухтор гап мезанад. Мусобиқаи байни Ҷамол ва Сафар ки дирӯз гузашта буд, агар ба Ҷамол дору намедоданд, Ҷамол ҳатман ғолиб мебаромад. Ман гуфтам ки ё беномусам. Ин духтар беақл шуда, даҳаншо мешканам. Э, онҳо девона буданд. Ман медонистам ки онҳо девона ҳастанд. Ҷамол, акнун метавонӣ роҳат бошӣ. Хонум, шумо дуруст ми? Эй духтар, ту чӣ гуфтед ҳай? Падар! Амаки Юсуф, ин хел дод назанед, инҷо корхонаи давлатӣ аст. Акнун маро гӯш кун. Аз ин рӯз пас гапи тӯи Ҷамоли Қумрӣ пӯшида шуд, ҳамааш тамом шуд. Хозгорӣ дигар намебиёем. Ҳамиам кор шид. Шумо мехоҳед ки мо шарманда шавем? Шумо тӯя ба ёд меовардед, мо бошед инро ба ёд меорем. Тамом, яку як шудем, ин кор ба охир расид. Нағз монед, як тараф истед. Намеёбям. Падар! Абу! Абу, шармандагӣ! Ҳамаи шумо ҳам гум шавед. Ҷои кор аз инҷо равед, аз инҷо равед. Ана ин гапи дигар. Падар, Қумрӣ, падар, падар, накун, эй падар! Беақлие ки шумо кардем, чӣ коре ки шумо кардем, бегум? Ай, падарҷон! Худро корои шуморо бигирад. Падар, пас! Ана дар ҳамин делфино савор кунам, чӣ хелай? Чаро не, мешавад. Охирон нишастанам даврои ҷавонӣ буд. Ай сад гулут як гулут нашикуфта ӯзи. Барои комплимент ташаккури зиёд, ҷонам. Раҳмати калон, сипоси бепоён, хонум. Бахшиш, ба инҳо нишастан чанд сум аст? А духтар, хафам кардистай, ба худо. Нахуд ма ҳаминҷа бошимо, ту пурсӣ ки чанд сум ай. Пули чизако барои мо майдачӯида, чӣ гуфтесай ту? Ай ҳама қиматша бите, ҷура. 100 сомонааш мешавад. Ҳо, тез ки, ҷура, инами қимати қиматша мода тайёр кун. Биё наскиёма бикашум ки сафедай. Туфлият мисли Майкл Ҷексон будааст, модно будааст. Биқаб, бу намекуна, ба худо. Биқаб, ма ӯ дигариша бубуром ай. Ин наскиёи ман бактерия надора, натарс. Ин шамаам сараш биқаб. Аз ин ҷояш дорам. Хай, на, ин тарафаш биқаб, ба худо наскиём бу намекуна ай. Бите дар киса мемонам. Бигзар ку. Ман ҳам метавонам пойафзоламро барорам. Чизе дорӣ, биро. Кӯмак мекунӣ? Чӣ ба не? Хаки рост ша бугу, маъқул шуд ё не? Бале, бисёр хуб ки даромадем. Ҳам хурсанде ҳастам ки. О бача. Бало занат. Уф. Чӣ шуд, гарм аст? Мазам гире, хонум Ниҳол. Чӣ аст? Шикамам то додестай. Пас рафтем ба соҳил. Не, ту биши, ман худу мерам. Ту чӣ кор кардан мехоҳӣ? Маро интизор шав, якҷоя равем. Ман дар ин байни баҳр танҳо чӣ кор мекунам? Ист, ман ҳам меоям. Ором шав. Салому дуруд ба ҳама тамошобинон, мухлисон ва ҳаводорони силсилафилмҳои туркӣ. Умедворам, ҳама хуб ҳастем. Бо хоҳиши зиёди мухлисони духтари деҳотӣ мо ин силсилафилмро давом медиҳем. Давоми филм мавзӯи дигарро дар бар мегирад ва дар он ҳунармандони нав нақш меофаранд. Лекин филм боз ҳам шавқовар аст. Бовар дорам, ба ҳама маъқул мешавад. Вале мушкили асосӣ дар он аст, ки шахсоне, ки аз Россия тамошо мекунанд, видео ба онҳо дастнорас аст, яъне заблокировать мешавад. Барои ин чӣ бояд кард? Шумо бояд барномаи Супер VPN-ро ба телефонатон установка намоед. Пас аз он метавонед бо сифати баланд даромада тамошо намоед. Бо диққат тамошо намоед. Ман ҳозир ба шумо тарзи установка кардан ва чӣ хел пайваст кардани ин барномаро нишон медиҳам. Чӣ хеле ки мебинед, дар ин ҳолат видео нест. Вале вақте ки ин барномаро пайваст кардам, видео нишон дода мешавад. Ин силсилафилм танҳо дар ютуб канали Шаҳноз Медиа пахш мешавад. Хоҳишмандон, пешакӣ даромада обуна шавед. Вақте ки филм ба шумо пешкаш шуд, ҳатман шумо хабардор мешавед. Ссылкаи канал ва ссылкаи он барнома дар поёни видео гузошта мешавад. Марҳамат, дохил шавед ва истифода баред.